бо гузашти айём ва таҳкими истиқлол рӯҳияи идонаву тантанаҳои ҷашнӣ фазои кишвари соҳиби истиқлоламонро фаро гирифтаву он ҳама мушкилоту муаммоҳо паси сар гардиданд ва дастовардҳои даврони истиқлолият аз он гувоҳӣ медиҳад ки мардуми ватандӯсту сарбаланди кишвар дар таҳкими иқтидори иқтисодии Тоҷикистон саҳми арзанда мегузоранд. ҳамин аст ки имрӯзҳо дар ҳамаи ҷамъиятҳои деҳоти шаҳри Ҳисор корҳои ободонӣ, созандагиву бунёдкорӣ аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ ҷараён дорад. дар ин муассиса яъне ки саҳмиядор Халил Салимҷон ҳиссаи худро дар ин муассиса гузоштааст. яъне дар инҷо 4 синфхона сохтмон сохта истодааст. насиб кунад он кас ваъда доданд ки дар муддати кӯтоҳ дар моҳи август ин 4 синфхона ба итмом мерасад. хонандагонмон низ таҳсил мекунанд. ин синфхонаи кунаи мо дар соли 1952 сохта шудааст барои 200 нафар хонанда. бинобар шароити мисол ки қишлоқ калон шудан, мардум бисёр шудан, дар инҷо хонандагон ҳозир айни ҳол ба 352 нафар расидааст. ин ки синфхонаимон камбудӣ дорад. синфхона ва мактаби кунамон садамавӣ мебошад. одами хайрхоҳ Халил Салимҷон ҳиссаи худро дар инҷо гузоштааст. чиста шумо мебинед дар инҷо 4 синфхона барош 14 метр, паҳмиш 16 метр. зиёда қариб барои 150 нафар хонанда сохта шудааст ин синфхона. ба пешвози ҷашнҳои милливу тарихӣ сокинон ва кормандони корхонаву ташкилот низ рӯзҳои истироҳат дасти ёрӣ мерасонанд то дар зебогии шаҳри худ саҳмгузор бошанд. хушбахтона бо ташаббуси иқдоми пешгирифтаи асос гузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат ҷашни 30-солагӣ пешниҳод шудааст ва ин хушбахтиҳои зиёде ба мо низ оварда истодааст ки сохтмони муассисаи нав ба нақша гирифта шудааст. сохтмони синфхонаҳои иловагӣ бо ташаббуси мардуми деҳ ба роҳ монда шудааст. мо аҳли деҳа хуб зербитон ва чиндани ғиштҳоро оғоз кардаем ва мо ваъда медиҳем ки то саршавии соли хониш синфхонаҳоро ба итмом расонда ва хонандагонро дар оғози таҳсили нав ба синфхонаҳои нав қабул мекунем. боиси сарфарозист ки ҷашнҳои давлатиро сокинони заҳматпешаву бо фарҳанги шаҳри Ҳисор бо рӯҳияи бунёдкориву созандагӣ истиқбол гирифта барои боз ҳам таҳким бахшидани пояҳои давлати ҷавонамон саҳми ватандӯстонаи худро мегузоранд. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Ҳалимов аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилооти Навид.